ҳамдиёрони азиз, боз як маротиба салом алейкум. 18 августи соли 2023 бошад ва мо қарор дорем дар шаҳри Истанбул, дар назди баҳри Мармар. Баҳри Мармар гуфтед? Анавай киштиҳо мана ҳамҷа навбат истодагӣ. Ин киштиҳо барои чӣ навбат истодагӣ? Киштиҳо навбат истодагӣ ки аз бургоҳи Босфор гузашта ба баҳри Сиёҳ раванд. Ин киштиҳо аз баҳри Мармар ба баҳри Сиёҳ мегузаранд, ба дигар давлатҳо мераванд, дуруст? Навбат истодагӣ ме? Бале, ин навбат мекунад. Каи Мунаввар. Хай мана ин дидем, мана баҳр будааст, вале агар ки шумо иҷозат диҳед бегони шимоли Туркия, ҳамин баҳр, аз ин шимол сайёҳата сар мекунем то ҷануби Туркия, то баҳри Миёназамин. Ва оянда чиз мо аз баҳри Миёназамин. Пеш аз баҳри Миёназамин мо Ҷалолиддин Румиро зиёрат мекунем. Кония мерем. Бале, шаҳри Кония. Чанд вилоят? Кония. Чанд вилоят мегардем барои ниҳол кофтан? Тақрибан 5 ё 6 вилоят мегардем. Автобус ба автобус. ҳамдиёрони азиз, хай ба мо як барори кор талабед, дуо кунед. Мо аспаго сар карда ба ниҳолкоби аспагои дигар мебуроем. Паго як меравем сари мазори ҳазрати Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ёки Ҷалолиддини Румӣ. баъд аспагои дигар дарахтҳоро дида намерем. Мана ин киштиҳое ки мебинед, киштиҳои буркашки аз гардани Босфорский канал аст, залиф аст, аз ҳамҷа мегузарад. Сунъӣ сохтагиам канала? Сунъӣ нест? Табиӣ, киштиҳо. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. боз аз зиёратгоҳи ҳазрати Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ман паго ба шумо навор пешниҳод мекунам.